Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Бо шумо ҳастам Хусият Шаровский, мастер ширкати атомӣ. Дӯстони азизи мо, кор дар ширкати атомӣ давом дорад. Шумо медонед, ки дар ширкати атомӣ расходи зиёд нест ва вақте ки 2-3 моҳ сахт кор кардаед, шумо зиновои болоида мебароед ва дар муддати кӯтоҳ метавонед ҳама званиёро бигиред. Барои ҳамкорӣ дар ширкати атомӣ ба мо бинависед. Ман шуморо пурра мефаҳмонам. Як тарафи линиятона мо ёрдам мекунем. Ягон мушкилӣ надора, расходи зиёд надора, регистратсия бепул, омӯзиш бепул. 6 моҳ кайе хосте якум харидтона мекунем. Анака нигоҳ кунем, ман шуморо чия фаҳмонам. Дар ширкати атомӣ ҳар як одам ду одами хеле гуфтам регистратсия мекунад, инам хеле одамо ҷамъ мешаванд, ҳама бисёр шуда рафтан мегирад. Одами охиронгӣ даже харид кард, фоидаш ҳамада баробар мерава. Мисол як ширкатода фоида балогида мера, иёда намерава. Мисол 30 балл боша, ида 5 та мера, ида 5 та, ида бисёртар. Айҷада боша полностью ҳамада як хел мерава, ҳама баробар фоида мекунанд. 50 балл харид